тими миллии тоҷикистон барои бозии муқобили якачини арабистони саудӣ омодагӣ мегирад. машқҳои дастаҷамъии футболбозони тоҷик дар шаҳри давҳа ҷараён доранд, ки то 18 март идома хоҳанд кард. сармураббии даста мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе ба ҳайат 25 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 10 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагарро даъват кардааст ва аз ин шумора айни замон 15 нафарро дар ихтиёр дорад. легионерҳо айни замон дар ҳайати бошгоҳҳои худанд ва дар шаҳри Риёз ба саф мепайванданд. 18 март мунтахаб барои баргузории бозии сеюми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷомии ҷаҳон 2026 муқобили тими Арабистони Саудӣ ба Риёз парвоз мекунад. ин дидор 21 март дар варзишгоҳи донишгоҳи Шоҳ Сауд баргузор шуда соати 23:59 ба вақти душанбе оғоз мегардад. мунтахаби Тоҷикистон пас аз анҷоми бозии сафарӣ ба Душанбе бармегардад ва омодагиро ба бозии хонагии марҳилаи интихобии ҷомии ҷаҳон муқобили Арабистони Саудӣ оғоз мекунад. рақобати мазкур 26 март дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир шуда соати 20 оғоз мешавад. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон барои бозиҳои интихобии ҷомии ҷаҳон 2026 муқобили тими миллии Арабистони Саудӣ чунин аст. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муҳриддин Ҳасанов, Далерҷон Баротов, ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев, Манучер Сафаров, Меҳрубон Каримов, Аҳтам Назаров, Табрез Исломов, Содиқҷон Қурбонов, Далер Имом Назаров, ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Алишер Шукуров, Руслан Хайлоев, Алиҷони Буризод, Муродали Акназаров, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Амадони Камолов, Вайсиддин Сафаров. ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Шервони Мабадшоев, Рустам Соиров ва Нуриддин Ҳамроқулов.